салому дуруди бе поён ба ҳамаи шумо мухлисони азиз. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман Фирдавси хурсандам. Дана Уайт, раҳбари ширкати размии UFC, дар як суҳбат ба рӯзноманигорон гуфт ки мумкин ки рақобати Ҳабиб ва Дастин Порие дар моҳи сентябр қатъ гардад. инро мо аз расонаҳои иттилоотии Евроспорт гирифтем. ин дар ҳоле аст ки моҳи сентябр бояд чемпиони феълии UFC Ҳабиб Нурмуҳаммадов бо чемпиони муваққатӣ Дастин Порие андари майдон шавад. Уайт гуфтааст ки мо бо Макгрегор ҳафтаи гузашта суҳбат доштем ва ӯ зидди баргаштан ба октагон нест. шояд ин ҳафта муросо кунем ва ӯ низ дар баробари дигарон рақобат кунад. ҳамаи шумо медонед ки моҳи сентябр Ҳабиб бо Порие барои ҷоиза мубориза мебаранд. аммо аз тиҷорати мо низ ҳамаи шумо огоҳед. инҷо ҳар кор шуданаш мумкин. шояд ки ин рақобат қатъ гардад ва яке аз онҳо бо Макгрегор рақобат намоянд, гуфтааст Дана Уайт. воҳ, агар ин тавр шавад, бо кӣ рақобат мекунад? бо Ҳабиб ё Дастин Порие? вақт довар аст ва мо хоҳем дид ки чӣ мешавад. Зайниддин Зидан баъди оне ки аз Атлетико бо ҳисоби бузурги 7-3 шикаст хӯрд, ба утоқи либосивазкунӣ надаромад. инро мо аз расонаҳои иттилоотии аврупоӣ гирифтем ки он ҷо навишта шудааст ки Зидан баъд аз оне ки шогирдонаш аз дастаи дигари мадридӣ торумор гардиданд, ба нишасти матбуотӣ рафт ва он ҷо баромада ба автобус рафт, яъне ба утоқи либосивазкунӣ нарафт. ин дар ҳоле буд ки бозингарон ӯро дар утоқ хеле интизор шуданд. он ҷо маълум буд ки Зидан аз чунин шикаст норозӣ аст ва бо ин амал ба қавле аз шогирдош интиқом мегирад. онҳое ки дар аврупо футболро бештар мефаҳманд, ҳадс бар он мезананд ки шояд Реал имсол ба он қудрате ки пештар дошт барнагардад. инсайдер аз дастаи шоҳона Дэвид Орнштейн дар саҳифаи инстаграми худ иттилоъ додааст ки гузариши Гарет Бейл аз дастаи шоҳона ба дастаи чинии Цзян Сусунин қатъ гардид. ҳамчунин гуфтааст ки имрӯз Бейл дар даста аст ва гузаришаш ба дастаи дигар номаълум мебошад. агар Бейл ба дастаи чинӣ мерафт, дар як сол 22 миллион евро кор мекард, аммо ин трансфер амалӣ нашуд. ба Лионел Месси шахси номаълум ҳуҷум кардааст. Месси бо аҳли оилааш дар мавзеи истироҳатию сайёҳии Ибиц давраи танаффуси хешро мегузаронад. зимни баргузории як консерт ки ҳамлагари Барселона низ иштирок дошт, нафари номаълум ба Месси дарафтодааст. хушбахтона муҳофизон садди роҳи ин бархурд шуданд ва касе дар натиҷа осебе набардоштааст. аз сабаби он ки бозингари беҳамто дар ҳайати мунтахаби Аргентина дар ҷоми Амрико ширкат дошт, ба ҳамин хотир ба ӯ имкон доданд ки ҳамакнун истироҳат кунад. Месси боз ҳам ба Аргентина ҷоми Амрикоро ба даст овардан натавонист ва ҳамзамон дар бозӣ барои ҷои сеюм капитани Аргентина корти сурх гирифту аз майдон ронда шуд. баъд аз ин бозӣ Лео Конмеболро ба коррупсия муттаҳам кард. хоса ин қиссаи дурудароз аст. муҳим ҳамлагари аргентинӣ сиҳату саломат асту истироҳати хешро хушу гуворо сипарӣ карда дубора ба майдони футбол бармегардад. УЕФА ё худ Федератсияи футболи Аврупо феҳристи беҳтарин голи мавсими гузаштаро нашр кард. хабаргузории Спорт Экспресс дар ин бора навиштааст. феълан аз миёни голҳои зиёд даҳгонаи беҳтаринро интихоб кардааст ки миёни онҳо исми Месси ва Роналду низ ҳаст. овоздиҳӣ дар сомонаи расмии Федератсияи футболи Аврупо то 9 август идома мекунад. чемпиони ҷаҳон дар ҳайати мунтахаби Фаронса, бозингари бошгоҳи Ювентуси Италия Блез Матуиди ба дастаи Манчестер Юнайтед мегузарад. дар ин бора сомонаҳои варзишии итолиёвӣ менависанд. тавре гуфта мешавад, ситоди мураббиёни Манчестер Юнайтед дар ҳунари ин футболбози 32 сола таваҷҷӯҳ доранд ва зид нестанд ки ӯ аз Ювентус ба Манчестер Юнайтед гузарад. аммо дар ин миён барои ба даст овардани Блез Матуиди дастаи ПСЖ ки қаблан ини муҳофизатгар дар он бозӣ мекард, монеъ шуда метавонад, зеро шайхҳои араб дигарбора ин футболбозро ба даста ҷалб карданиянд. арзиши футболбози 32 сола дар бозори трансферӣ 22 миллион евро нархгузорӣ мешавад. шояд шумо суол кинед ки Матуиди чаро Ювентусро тарк кардан мехоҳад. охир ӯ дар ин даста чун моҳии дар баҳр шино мекардаро мемонад. аммо ин ҷо гап сари он аст ки Ювентус дар маркази майдон ки он ҷо бозингари фаронсавӣ баромад мекард, ду футболбози нав Адриан Рабио ва Арон Ремзиро харидорӣ кардааст ва ба ҳайати асосӣ шомил гаштани Блез Матуиди зери суол меравад.
ҳамлагари зенит артем зюба дар як суҳбати худ андешаашро дар бораи собиқ футболбози бошгоҳи зенит ва мунтахаби россия Андрей Аршавин баён намудааст. зюба гуфтааст ки Аршавинро аз мақоми эксперти шабакаи Маштв бигиранд, зеро ӯ футболро намефаҳмад, ба ҷои ӯ каси дигарро интихоб кунанд. ин сухан зуд дар сархати сомонаҳои варзишии федератсияи русия ҷой ёфт. Андрей Аршавин феълан ба ҳайси эксперт ё худ коршинос ба шабакаи варзишии Матч ТВ ҳамкорӣ мекунад. дар бозии дастаҳои зенит ва Оренбург бошгоҳи шаҳри Санкт-Петербург бо ҳисоби 2-0 ғалаба намуд. голҳоро Сардор Озмун ва Дзюба заданд. аммо дар охири рақобат Аршавин бозингари дигари зенит Андрей Люнёвро беҳтарин бозингари ин дидор интихоб намуд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.